сокинон ва кишоварзони баландкӯҳи ноҳияи ховалинг чун дигар манотиқи мамлакат дар самти парваришу шинонидани ҳар гуна маҳсулоти хоҷагии қишлоқ пешдаст буда, дар талу теппаҳои кӯҳистон, дар заминҳои назди ҳавлигӣ, хоҷагиҳои деҳқонӣ ва заминҳои ёрирасони худ ҳар гуна маҳсулотҳоро кишту парвариш менамоянд. иқлими ноҳияи ховалинг баҳри парвариши картошка бисёр ҳам муфид аст. аз ин рӯ хоҷагидоронаш зиёдтар дар заминҳои хеш кишти картошкаро мегузаронанд ва мо айни ҳол қарор дорем дар хоҷагии деҳқонии бобои Раҳим ва мебинем ки нашъунамои картошка хеле хуб аст ва умедворем ки аз ин заминҳо ҳосили баланд ба даст меорад. кишоварзони ин ноҳияи кӯҳистон аслан аз заминҳои наздиҳавлигӣ, чарогоҳ ва заминҳои ёрирасони хешро самаранок истифода намуда, аз як замин то ду ҳосил ба даст меоранд. дар талу теппаҳо кишти картошка, караму лӯбиёдонагиҳо, пиёз ва анвои сабзавотро кишт намуда, аз он ҳосили дилхоҳ ба даст меоранд. ҳама сола мо аз заминҳои ҳамин назди хоҷагимон картошка, пиёз, сабзи, помидор, лӯбиё, тамоми маҳсулоте ки дар хоҷагӣ вуҷуд дорад, мо худ меҳнат мекунем ва ягон бозору чӣ эҳтиёҷ надорем. тухмимон захира мекунем, бо ҳар сол ҳамин сифориши пешвои миллат аст ки заминҳо оқилона истифода бурда шавад. мо ҳамчун заминҳоро оқилона истифода бурда тамоми маҳсулоте ки дар хоҷагӣ ҳаст тайёр мекунем ва оқилона истифода мекунем. мо хоҷагидорони ноҳияи ховалинг заминҳои дар ихтиёрдоштаи худро самаранок оқилона истифода бурда барои таъмини амнияти озуқаворӣ тамоми маҳсулоти худро мерӯёнем. аз ҷумла дар заминҳо мо бодиринг кишт мекунем, картошка, лӯбиё, пиёз, сабзи, помидор, капуст ва дигар маҳсулотҳоро кишт мекунем. дар кӯҳу теппаҳои ноҳияи ховалинг аслан хоҷагидорон ба чорводорӣ ва боғпарварӣ машғул буда, ҳамагуна дарахтони мевадиҳанда ва сояафканро кишту парвариш менамоянд. дар хоҷагии деҳқонии бобои Раҳим аслан дарахтони мевадиҳандаи табиӣ себ, зардолу, шаҳтут, олуболу, ангур, гелос, нок, шафтолу, чормағз ва дигар дарахтони сояафкану ороишӣ парвариш ва нашъунамои хуб дошта, бобои Раҳим аз онҳо ҳосили дилхоҳ ба даст меорад. боғ дорем, ин ҳаминҷа тамоми намуди меваҷотҳо ҳастанд, хушк мекунем, консерв мекунем, бо ба худмон ҳамин чизе ки сева иҷа ба бозор мебарем, бо инҷа ниҳорхона дорем ки агар ягон дарахт хушкид дарав ҷоша алиш мекунем. хоҷагидорон ва боғпарварони ин ноҳия дар таъмини аҳолӣ бо ғизои тару тоза аз лиҳози экологӣ пешдаст буда, тасмим доранд то мавсими ҳосилғундорӣ самараи хешро ба бор оранд. Бинёмин Шарифзода, Сулаймон Саидзода барои барномаи иттилоотии хабар аз ноҳияи Ховалинг.